Дуруд, бинандаи азиз. Ахбори Озодиро ман, Муъмин Аҳмадӣ, пешкаш мекунам. Имрӯз 1 май аст. Нигоҳе ба сархати мавзӯъҳои барнома. Вокуниш ба навори задани кӯдак аз ҷониби модараш. Падари кӯдак гуфт, ҳамсараш қасос мегирад. Зан мегӯяд, асабаш вайрон буд. Духтар духтари ман, лекин рафторе ки вай кадеста, ӯ айрӯи инсоф не, одамгарӣ не. Шаби гузашта Русия Украинаро мушакборон кард. Украина ба ҳамлаҳои ҷавобӣ алайҳи Русия омода мешавад. Талошҳо барои бастани соҳили Тебалай натиҷа надод. Дар Кӯлоб дастгоҳе насб карданд, ки ҳангоми омадани сел бонги хатар мезанад. Агар шаб бошад, агар дар хоб бошанд, бояд ки пешакӣ омодагишонро гиранд, барои он ки дар дарё об омадааст. Барномаро бо хабаре аз Душанбе оғоз мекунем. Рустам Саидаҳмадзода, додраси машҳур ба ҳукми сафед, аз болои қарори Додгоҳи Олӣ ба зинаи кассатсионӣ шикоят бурдааст. 3 ҳафта пеш Додгоҳи Олӣ Саидаҳмадзодаро дар як мурофиаи пӯшида ба зиндон маҳкум кард, вале на додгоҳ ва на вакилони дифоъ намегӯянд, ки додраси пешин ба чанд соли зиндон маҳкум шудааст. Муллораҷаб Юсуфӣ ҳамин мавзӯъро пайгирӣ кард. Рӯзи 1 май мо барои фаҳмидани ҷузъиёти ҳукми Рустам Саид Аҳмадзода ба Додгоҳи Олӣ муроҷиат кардем, аммо дар Додгоҳи Олӣ аз пешниҳоди ҳама гуна маълумот дар ин бора худдорӣ карданд. Як масъули шӯъбаи марҳилаи аввали Додгоҳи Олӣ гуфт, ҳукми Рустам Саид Аҳмадзода то ҳол ба қувваи қонун надаромадааст ва барои ҳамин наметавонанд дар бораи он суҳбат кунанд. Масъули Додгоҳи Олӣ ҳамчунин гуфт, Рустам Саид Аҳмадзода аз болои ҳукм ба зинаи кассатсионӣ шикоят бурдааст ва танҳо баъди баррасӣ шудани ҳукм дар ин зинаи додгоҳӣ онҳо метавонанд ҷузъиёти ҳукмро ба расонаҳо бигӯянд. Ин ҳолат дар Тоҷикистон камназир аст, чун дар гузашта дар парвандаҳои пурсарусадо додгоҳ ҳадди ақал эълон мекард, ки муттаҳам ба чанд соли зиндон маҳкум шудааст. Аз сӯи дигар, наздикон ва вакилони дифои Рустам Саид Аҳмадзода ҳам намегӯянд, ки ӯ ба чанд соли зиндон маҳкум шудааст. Онҳо чанд маротиба аз мо хостанд, дар ин бора чизе пахш накунем. Чанд мурофиаи ахири Саид Аҳмадзода дар дохили боздоштгоҳи муваққатӣ ва ё СИЗО баргузор шуд ва ба ҳамин хотир фаҳмидани ҷузъиёти ҳукми ӯ мушкил шудааст. Додситон ва ё айбдоркунандаи давлатӣ барои додраси пешини додгоҳи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 9 соли зиндон талаб кардааст. Саид Аҳмадзода ба қаллобӣ, баромадан аз ҳадди ваколати хидматӣ, ғайриқонунӣ баровардани ҳукм ва ҳамчунин нашри ахбори дурӯғ муттаҳам мешавад. Аммо худи ӯ дар додгоҳ дар сухани охиринаш ҳама иттиҳомро рад карда, худро бегуноҳ гуфта буд. Парвандаи Рустам Саид Аҳмадзода ба он хотир таваҷҷӯҳи зиёдро ба худ ҷалб кардааст, ки ӯ бо содир кардани ҳукми сафед маъруф буд. Дар Тоҷикистон ҳукмҳои сафед хеле кам содир мешаванд. Муллораҷаб Юсуфӣ, Амир Исоев, Озодӣ, Душанбе. Навори зане, ки кӯдаки ноболиғро мезад, вокунишҳои тундеро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба бор овард. Корбарон дар зершарҳи ин навор хостори ҷазо ё пешгирии ин ҳолат шуданд. Ин зан кӣ буд ва чаро азияти кӯдакашро дар навор сабт кардааст? Фарзон Муҳаммадӣ, ҳамкорам дар Суғд, мавзӯъро пайгирӣ кард ва ҳоло гузорише дорад, ки онро бо ҳам мебинем. Ин аввалин наворе нест, ки Сайфиддин дар он саҳнаи задани духтари 1,5 солаашро мебинад. Падари ин тифл, ки навори латукӯбаш дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам пурсарусадо шудааст, мегӯяд, ҳамсари собиқаш пайваста ба ӯ чунин саҳнаҳои озордиҳии кӯдакро мефиристад. Ба нақли Сайфиддин Алиев, ӯ як сол пеш аз ҳамсараш ҷудо шуд, аммо баҳсу ҷанҷолҳо байнашон то ҳол идома дорад. Шаҳри Гулистон, ҳифзи ҳуқуқи кӯдакон, ному фамилияш айдум буромадагӣ. Пеш ҳама одам даромадум, кӯдака ва ёша сразу передавать кардем. Ина номерош, инаи ваёш номероша ҳамаша партофтагим. Ҳамун занаке, ки кӯдака айман кашид, гирифт, вайда дод, ҳамун одам пеш ҳамун даромадум, инамо видеошо нишон додум. Кӯдак азоб кашидааст, гирифта додагӣ. Ман намедонам, чӣ мекунад. Бай одам гуфт, ки ман Душанбе вай мекунам, аммо кӯдакода обращаться мекунам, майра сероно намемонам. Баъди ҷудо шудани зану шавҳар чанд моҳи аввал тифл дар тарбияи падар будааст. Баъдан бо даъвои модар мақомот ӯро аз ин хонавода гирифта, ба ӯ додаанд. Сайфиддин ҳоло дар шаҳри Гулистони вилояти Суғд зиндагӣ мекунад ва мегӯяд, намедонад, ки ҳамсари собиқаш аз ӯ чӣ мехоҳад ва чаро тифлро озор медиҳад. Ман ай модаршам ман ҷудо намекунам. Духтар духтари ман, лекин рафторе ки вай кадеста, ӯ айрӯи инсоф не, одамгарӣ не. Модари тифл сабаби чунин бархӯрдаш бо кӯдакро шарҳ дод. Вақте ки кӯдакам ғам дод, асабам вайрон буд. Кӯдака задам. Баъд чӣ? Кӯдака задам, ина гуфтам. Мезанам, чида фарқ чи дига, кӯдак кӯдаки ту нестай. Кӯдак кӯдаки ман ҳай. Ман ҳақ дорам, ман очаи ӯюм. Кадом ҳолатеда ки хостум мезанам кӯдакма, тарбия тарбия мадай. Навори шаттаву лат хӯрдани кӯдак ва танбеҳи лафзӣ аз сӯи модараш, ки зоҳиран махсус барои падари тифл сабт шудааст, баҳси кӯдакозориро аз сӯи корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ доғ кард. Ҷомеашиносон мегӯянд, дар аксар ҳолатҳо баъди аз ҳам пош хӯрдани оила бо озору азияти кӯдак, падар ё модарон мехоҳанд аз ҳамдигар қасос бигиранд ва ё ба ҳамдигар фишор биёранд. Дар ин ҳолатҳои вазнин бояд ки ҷудо кардан лозим, модарро, кӯдакро аз модар ҷудо кардан лозим. Вақтинча мо медонем, ки шахси наздик ин модар, вале гӯем, фаҳмидан накун сабаб чӣ ки модар ҳамин амалро карда истодааст, барои чӣ худдорӣ карда натавониста истода. Яку якбора, гӯем, ҳамин ваи худашро, хуруҷи худашро, хушунати худашро нисбати кӯдаки бегуноҳ сарф карда истодааст. Ҳастми дар модар ҳисси пушаймонӣ баъди ҳамин хел ҷазо додан ё нест, ҳамин чизро муайян карда ба таври фаврӣ. Ин аввалин бор нест, ки кӯдакон дар пайи муноқишаи оилавӣ қурбонии хушунату зӯроварӣ мегарданд. 3 сол пеш додгоҳе дар вилояти Суғд як сокини шаҳри Хуҷандро бо гуноҳи латукӯби фарзандонаш 2 сол аз озодӣ маҳрум кард. Боздошту муҳокимаи Фирдавс Иномзодаи 34сола баъд аз нашри навори шиканҷаи кӯдакон дар шабакаҳои иҷтимоӣ сурат гирифт. Барномаро бо гузорише аз Украина давом медиҳем. Дар натиҷаи зарбаҳои мушакии Русия ба вилояти Днепри Украина 25 нафар, аз ҷумла се кӯдак, захмӣ шуданд. Дар ин бора Сергей Лисак, раиси вилоят, хабар дода, гуфт, ки дар ҳамлаҳо ба шаҳри Павлодар 19 бинои баландошёна ва даҳҳо мактабу хонаву мағоза осеб диданд. Русия шаби гузашта ба Украина бо 18 мушак зарба задааст ва нерӯҳои украинӣ мегӯянд, бисёре аз онҳоро нобуд карданд. Айни замон суҳбатҳо дар бораи ба ҳамлаҳои ҷавобӣ гузаштани нерӯҳои Украина зиёдтар мешавад. Гузориши ҳамкорам Тоҳири Сафар дар ҳамин бора аст. Сарбозони Украина ҳангоми тамрин дар яке аз гӯшаҳои вилояти Запорожье дар ҳафтаи гузашта. Интизор меравад, нерӯҳои украинӣ ҳамлаҳои ҷавобиро ба зидди нерӯҳои Русия оғоз кунанд, ки зимистон бо хунрезӣ ва талафоти зиёд дар ҷанг дар Украина андаке пешравӣ доштанд. Киев моҳҳост аз кишварҳои ғарбӣ аслиҳаи пешрафта мехоҳад, аз ҷумла ҳавопаймоҳои ҷангии F-16 ва ё мисли он, аммо то имрӯз нагирифтааст. Ҳоло раиси ҷумҳури Украина мегӯяд, дигар фурсат нест ва бе ҳавопаймоҳо ҳам ба ҳуҷуми ҷавобӣ мегузаранд. Якщо чесно, це б дуже сильно допомогло. Дар воқеъ ба мо бисёр кӯмак мекард, вале мо медонем, ки ҳуҷуми ҷавобиро ба таъхир гузошта наметавонем. Барои ҳамин бидуни гирифтани F-16 ё навъи дигар мо ҳуҷумро оғоз мекунем. Мо пешравиро оғоз мекунем, вале айни замон фикр мекунам, ҳавопаймоҳои ғарбӣ бисёр муҳим хоҳанд буд. Кілька місяців, щоб навчатись на літ. Зеленский дар ин бора як рӯз баъд аз он суҳбат кард, ки мушаки русӣ ба як бинои нӯҳ табақа бархӯрд ва 23 нафарро кушт. Нерӯҳои ҳавои Украина гуфтанд, ки 21 мушаки дигари русиро зада нобуд карданд. Дар ин видео, ки дафтари матбуоти Раёсати ҷумҳурии Украина нашр кард, Зеленский Русияро давлати террористӣ номида, мегӯяд, ки ҳамаи террористону қотилоне, ки ин корро карданд, бояд ҷазо бигиранд. Уже перегорел и газ, и все. Дар ҷои дигар, дар вилояти Донецк, дар зарбаи паҳподи Русия як зани 31сола ва духтари 2солааш дар шаҳри Днепр кушта шуданд. Дар ҷои дигар, таркиш дар анбори маводи сӯхт дар Қримро яке аз аломатҳои эҳтимолии ҳуҷуми ҷавобии Украина медонанд. Мақомоти Русия гуфтанд, сабаби таркиш зарбаи паҳбоди украинӣ будааст. Ҳарчанд маълум нест, ҳуҷумҳои ҷавобии Украина кай ва ё сурат мегирад, аммо сарбозони онро Истеҳкомҳои русӣ, танку тӯпу майдонҳои минакорӣ шуда интизоранд. Ҳукумати Тоҷикистон тасмим дорад, ки барои беҳбуди шароити сайёҳӣ 178 миллион сомонӣ ё 16 миллион доллар ҷудо кунад. Ин маблағ то соли 2030 бояд барои бунёди ошхонаҳои сарироҳӣ, ҳоҷатхонаҳо ва дигар иншооти барои меҳмонон муҳим сарф шавад. Дар гузашта сайёҳон аз набудани ҳоҷатхонаҳо дар роҳҳои Тоҷикистон шикоят карда буданд. Тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорам Шаҳлои Абдулло ва Сарвинози Рӯҳулло. Мақомот дар Тоҷикистон, ки мехоҳанд ҷаҳонгардиро ба як бахши муҳими даромади буҷаи кишвар табдил диҳанд, бо ихтисоси маблағи муайяне мехоҳанд мушкилиҳо дар ин бахшро бартараф кунанд. Ин талоши мақомот дар доираи стратегияи рушди сайёҳӣ, ки давраи то соли 2030-ро дар назар мегирад, роҳандозӣ шудааст. Масъулин гуфтанд, бар асоси ин барнома дар 3 соли гузашта ба пешрафти зиёде даст ёфтанд. Вале ҷаҳонгардоне, ки аз Тоҷикистон дидан карданд, мегӯянд, барои пешрафти сайёҳӣ Тоҷикистон бояд корҳои зиёди дигаре анҷом бидиҳад. Впечатление шикарное, тепло, хорошо, много фруктов, все улыбаются. Таассурот беҳтарин аст. Инҷо гарм, хуб, меваҳои зиёд, ҳама хуб пешвоз мегиранд, табассум мекунанд ва кӯмак мерасонанд. Кам омадани сайёҳон шояд дар набудани таблоҳо ба забони англисӣ бошад. Ягон харитаи муайяне, ки сайёҳон тавонанд тавассути он кишварро гарданд. Ягон харитаи ҳаракати роҳу автобусу мошинҳо вуҷуд надорад. Бояд як сомонаи махсус ба забонҳои англисӣ, русӣ, хитоӣ бошад. Дуюм масъалаи нарх аст. Вақте ки баъди ҳодисаҳо дар Русия сайёҳони зиёд ба Тоҷикистон омаданд, тоҷирон якбора нархро боло бурданд. Харҷи начандон гарони будубош дар кишвар, мисли нархи мусоиди меҳмонхонаву ғизои хушлаззат ва донистани забони русӣ, бартариҳои муҳими сафари Тоҷикистон гуфта мешавад. Аммо бархе сайёҳон пешниҳодҳои дигар низ доранд. فقط یه مشکلی هست، این اکثر ماشینا خیلی بوق میزنن، دست میذارن رو بوق، شدید میزنن، اصلا هیچ رعایت نمیکنن. بعد بقیه همه خوبه، خیلی عالیه. Ширкатҳои сайёҳӣ аз талоши ҳукумат барои ҳалли мушкилиҳо дар ин бахш истиқбол мекунанд. Могли бы появиться и общественные места для курения. Барои онҳо мешавад ҷойҳои ҷамъиятӣ барои тамокукашӣ ташкил кард. Албатта, дар ҷомеаи мо ҳам ҳастанд нафароне, ки тамоку мекашанд, аммо сайёҳон албатта ки ин ҷойҳоро намедонанд ва дар кӯча сигор кашидан нодуруст аст. Мо ҳадди ақал бояд барояшон кабинкаҳо дар баъзе ҷойҳо дуруст кунем, ҳамчунин барояшон харита дуруст кунем, то онҳо тавонанд дар Тоҷикистон бемушкил гарданд ва роҳу манзили дилхоҳашонро пайдо кунанд. Дар гузашта низ нигаронии сайёҳон аз камбуди ҳоҷатхона дар минтақаҳо ва камбуди меҳмонхонаҳои хурду роҳбаладон шунида шудааст. Бар асоси омори расмӣ, соли гузашта бештар аз 1 миллион хориҷӣ барои сайёҳат ба Тоҷикистон омаданд. Ин рақам дар қиёс бо соли 2021 беш аз 3 баробар зиёд будааст. Ҳисобҳо нишон додааст, ки ҳар хориҷӣ дар давоми камтар аз 1 ё 2 ҳафта дар Тоҷикистон аз 800 то 1400 доллар харҷ мекунад. Як ҷавон дар шаҳри Турсунзода ду масҷидро оташ задааст. Масъулони Кумитаи дини Тоҷикистон Дилшод Ботиров, сокини 32-солаи ин шаҳрро дар оташ задани масҷидҳо гумонбар медонанд. Ҳодиса рӯзи 28 апрел рух додааст ва як масҷид комилан, дигаре қисман сӯхтааст. Мақомот ва пайвандони ин ҷавон гуфтанд, ки ӯ гирифтори бемории рӯҳӣ аст ва ҳоло дар беморхонаи бемориҳои ноҳияи Рӯдакӣ бистарист. Сипос, ки моро ҳамроҳӣ кардед. Хабарҳои бештарро шумо аз сомонаи Озодӣ орг ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбук, Инстаграм, Тиктоку, Телеграм ва Ютубу Одноклассники пайдо кунед. Худо нигаҳдор.